дуои Исо пеш аз азоб. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бигузор худо имони мову шуморо комил куна ва дилу нияти моро пок созад. мо гуфтем ки Исо алайҳиссалом шогирдоша тайёр кард барои мурданаш, зеро ки медонист фурсат наздик омадестай. вай боз медонист ки ӯро дӯсташ мефурӯшад. пеш аз он ки дӯсташ ӯро фурӯшад, барои азобош дуо карда тайёрӣ дид. дар китоби муқаддас ин мавзӯъ чунин омадагиай. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. исо ҳамроҳи шогирдош ба як ҷое омаданд ки номаш ҷатсамонӣ буд. исо ба шогирдош гуфт: шумо дар ҳамиҷа бишинен, то ман рафта дуо кунам. ва исо ҳамроҳаш петрус, ёқуб ва юҳанноро бурд. исо дар тарсу ҳарос афтида дилтанг шид. баъд ба шогирдош гуфт: ҷони ман ба дараҷаи марговар аз ғам сӯхтестай. шумо дар ҳамиҷа монда бедор бошен. худаш пештар рафта дар замин ба рӯ ғалтида дуо гуфт: эй падари осмониам, ту ҳама корра карда метонӣ. ин косаи азоба айма дур кун, лекин на ба хоҳиши ман, балки ба хости ту. исо аз ҷош хеста омад, дид ки шогирдош хобанд. ба петрус гуфт: эй Шимъон, ту хобӣ? як соат натонистӣ бедор бишинӣ? бедор бошен, дуо кунен, то ба васвасаю озмоиш дучор нашавем. рӯҳи одам бардамай, лекин баданаш нотавонай. баъд рафта боз ба ҳамон суханҳо дуо кард. исо гашта омад, ки боз шогирдош хобидагиянд, чунки чашмошон хоболуд буд. шогирдош намедонистанд ки ба исо чӣ ҷавоб диҳанд. исо сеюм бор омада шогирдоша диду гуфт: шумо ҳолиам хобену дам гирифтестен? хезен, соати ман расид. писари одам ба дасти гунаҳкорон супорида мешавад. хезен, меравем, барое ки таслимкунандаи ман наздик омада истодааст. исо гапша тамом накарда буд ки Яҳудо, яке аз 12 шогирди Исо, қатиш одамои бисёрро овард. ин одамо аз тарафи саркоҳинон, китобдонон ва пирон буданд ва дар даст шамшеру тайёқ гирифта омада буданд. таслимкунандаи Исо ба ин одамҳо як ишорат ёд доду ба ваё гуфт: ҳамон одамеро ки ман буса кунам, ана ҳамон одам Исояй. ҳамонро дастгир кунену ба эҳтиёт аз иҷа баренаш. вақте ки пеши Исо наздик шуд: эй устод гуфта Исоро буса кард. ӯ одамо даррав ба Исо ҳуҷум карда, Исоро дастгир карданд. лекин ин вақт яке аз одамҳои ҳамонҷа будагӣ шамшера буроварда гӯши ғуломи саркоҳина бурида партофт. исо ба тарафи одамо гуфт: шумо бо тайёқу шамшер мана дастгиркунӣ омадем? гӯё ба назди ягон роҳзану дузд омада бошем. ҳар рӯз ман қатъи шумо дар хонаи худо будам, таълим медодум, шумо маро дастгир накардем. лекин бигузор навиштаҳо ба амал оянд. барое ки ҳамаи ҳодиса нақстар дар хотирмон мона, бори дигар ҳамин қиссаро ёдрас мешавем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. исо ҳамроҳи шогирдош ба як ҷое омаданд ки номаш ҷатсамонӣ буд. исо ба шогирдош гуфт: шумо дар ҳамиҷа бишинен, то ман рафта дуо кунам. ва исо ҳамроҳаш петрус, ёқуб ва юҳанноро бурд. исо дар тарсу ҳарос афтида дилтанг шид. баъд ба шогирдош гуфт: ҷони ман ба дараҷаи марговар аз ғам сӯхтестай. шумо дар ҳамиҷа монда бедор бошен. худаш пештар рафта дар замин ба рӯ ғалтида дуо гуфт: эй падари осмониам, ту ҳама корра карда метонӣ. ин косаи азоба айма дур кун, лекин на ба хоҳиши ман, балки ба хости ту. исо аз ҷош хеста омад, дид ки шогирдош хобанд. ба петрус гуфт: эй Шимъон, ту хобӣ? як соат натонистӣ бедор бишинӣ? бедор бошен, дуо кунен, то ба васвасаю озмоиш дучор нашавем. рӯҳи одам бардамай, лекин баданаш нотавонай. баъд рафта боз ба ҳамон суханҳо дуо кард. исо гашта омад, ки боз шогирдош хобидагиянд, чунки чашмошон хоболуд буд. шогирдош намедонистанд ки ба исо чӣ ҷавоб диҳанд. исо сеюм бор омада шогирдоша диду гуфт: шумо ҳолиам хобену дам гирифтестен?
хезен, соати ман расид, писари одам ба дасти гунаҳкорон супорида мешавад. хезен меравем, барое ки таслимкунандаи ман наздик омада истодааст. исо гапша тамом накарда буд ки яҳудо, яке аз 12 шогирди исо, қатиш одамои бисёра овард. ин одамо аз тарафи саркоҳинон, китобдонон ва пирон буданд ва дар даст шамшеру тайёқ гирифта омада буданд. таслимкунандаи исо ба ин одамҳо як ишорат ёд доду ба ваё гуфт: ҳамон одамеро ки ман буса кунам, ана ҳамон одам исояй. ҳамонро дастгир кунену ба эҳтиёт аз иҷа баренаш. вақте ки пеши исо наздик шуд, эй устод гуфта исоро буса кард. ӯ одамо даррав ба исо ҳуҷум карда, исоро дастгир карданд. лекин ин вақт яке аз одамҳои ҳамонҷа будагӣ шамшера буроварда гӯши ғуломи саркоҳина бурида партофт. исо ба тарафи одамо гуфт: шумо бо тайёқу шамшер мана дастгиркунӣ омадем? гӯё ба назди ягон роҳзану дузд омада бошем. ҳар рӯз ман қадди шумо дар хонаи худо будам, таълим медодум, шумо мара дастгир накардем. лекин бигузор навиштаҳо ба амал оянд.